рӯзе аз танҳоӣ пурсидам: оҳ танҳоӣ, ту магар ошиқаме, ки ин қадар дунболамӣ? гуфт на. ё ман ҷону ту танӣ? гуфт на. пас чаро ту бо манӣ? гуфт ман ба ҳоли ту ва дилам барояд месӯзад, ки касе ёри ту нест. се ин сабаб, ки ман бо туям ва ту бояд бо ман одат кунӣ. гуфтам ман аз ту хаста шудам, ту зи ман дур бишав. гуфт на ҳаргиз чунин магӯ. гуфтам чаро? гуфт ман мисли ёрат бевафо нестам, ки ногаҳон таркат созам.